Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Аҳли гурӯҳ, бародароне ки дар гурӯҳи тоҷикони Русия ҳастен, хуш омаден. Исмоили тоҷикум, Инстаграм дар Нидои Ислом даҷа Исмоили тоҷикум ман. Бародарои азиз, кадом бародарое ки дар шаҳрҳои Россия фарқ надорад, дар кадом шаҳрҳои Россия ҷои кор дорен, ҷои коротон агар конкрет набоша, одам дар кортон боша, мақсад бародарои тоҷики худмон бениҳоят зиёд бекор мондаганд. қариб ай ҳама шаҳрҳо нависондесиянд, ҷои кор пурсидесиянд. ҳай баъзеша ҷои кор ёфта равон кардесем, баъзе ҷоша дига наёфтесем ҷои кор, бисёри бад пурсидесиянд. агар ҷои кор дошта бошед нависонен, ё ин ки донен ягон одаме ки ҷои кори конкретнаи боварӣ дошта бошад нависонен. ин як нависонен, мо эълон кунем, мардум мисол раванд кор кунанд. ин як. дуюмаш, кадом бародарое ки дар ки ҷое ки кор кардаген пулотона гирифта наметонен, пулотона гирифтагӣ нестен, ё ин ки кидатон караган, ё ин ки пултона кам ҳисоб караган, фарқ надорад, хоҳ тоҷики худмон, хоҳ рус боша, хоҳ мақсад ягон миллати дигар боша, муроҷиат кунен. ҳастанд бародарои ҳуқуқшиносои беҳтаринанд ва ҳастанд бародарое ки бо махсусан барои ҳамин гирифтани ҳамин маблағу ҳам хеле чизо кор мекунанд. ба қавли худмон ҳамо бачакҳое ки гӯем ки мераванд пултона мегиранд, ҳастанд ҳамин хел бародаро меранд, кӯмактон мекунанд, маблағотонро мегиранд, метантон, мақсад бо қатиқчон договор мекунен. ҳуқуқшиносоро ҳам ҳаста, агар ягон инсон дар ҳуқуқшинос дар кор боша, муроҷиат кунен. баъд кадом бародарое ки чиптаи ҳавопаймо хариданен, чиптаҳои ҳавопаймо, мақсад ба тамоми шаҳрҳои рӯи дунё, фарқ надорад ба ки ҷое ки сафар карданен, бо нархи арзон, дастрас, гӯем ки арзонай, боварияй ҳастай. бародарое ки мисол чиптаҳотонам арзон гирифта метиҳанд. бо айноми ҳамин гурӯҳи тоҷикони Русия гап занем бародаро, бо худмонам мақсад айноми иними Исмоили тоҷик, айноми худам гап занем, иншааллоҳ ки кӯмактон мекунанд. гуфти ҳамн гапо бо арзонтар мекунанд, скидка мекунанд. алло нигаҳбонтон. масъалаи кор да бародаро ҷиддӣ бошен. бачаҳои тоҷики худмон бекор бисёр мондиянд, ҷои кор дар корай, фарқ надорад, магазинай, стройкай, складай, грузчикай, чизе боша, умуман ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. кадом инсоное ки ҷои кори боварӣ доред нависонед. фақат боварӣ, бо нашава рӯзеш ки мисол ягон гап чап шава, боварӣ дорӣ, ай корот боварӣ дорӣ, нависон, эълон кунем, раванд бачаҳо кор кунанд дар пеши. алло нигаҳбонам.